ҳикмат муъминов олими физика ва математика буда чанд сол инҷониб ноиби президенти академияи миллии илмҳои тоҷикистон буд. самтҳои асосии тадқиқоти илмии ҳикмат муъминов физикаи назариявӣ, назарияи майдон, физикаи муҳитҳои конденсӣ, физикаи математикии ғайрихаттӣ, наномаводҳо. донишгоҳи давлатии тоҷикистон ба номи Ленинро аз рӯи ихтисоси физика хатм намудааст. доктори илмҳои физика ва математика, академик, муаллифи 6 монография, беш аз 300 мақолаи илмӣ. мукофотҳо ҷоиза ба номи Исмоили Сомонӣ барои дастовардҳо дар соҳаи илм ва техника, медали 20-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон, аълочии маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон.